даври аввали мавсими нави имсолаи мусобиқаи лигаи олии футболи мамлакат миёни дастаҳои панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ва истарафшани шаҳри истарафшан дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ баргузор гардид. Бояд гуфт ки бозии имрӯзаи ду дастаи лигаи олии футболи мамлакатро ҳаводорону мухлисони зиёд бо завқи том тамошо намуданд. Ҳамин тавр дар лаҳзаҳои аввали қисмати якум, саҳеҳтараш дар дақиқаи сеюми рақобат, ҳуҷумкунандаи тими истарафшан Бахтиёр Зарипов, ки таҳти рақами 77 ҳунарнамоӣ мекард, тавонист ки тӯбро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намояд. Дар дақиқаи 43-ми бозӣ бошад, бо ҳамлаи футболбозони дастаи Панҷшер дар назди дарвозаи меҳмонон рақами 3 Тулқунҷон Умаров ба хато гироҳ дода, тӯбро ногаҳон ба дарвозаи худ дохил намуд. дар қисмати дуюм бошад, бозингарони дастаи Панҷшер хатти ҳамлаи худро мустаҳкамтар намуда ба ҳуҷумҳои пайдарпай гузаштанд. Бояд гуфт ки дар вақти илова намудаи довари марказӣ, бозингари тими Истарафшан Зиёзода Асадбек дар назди дарвозаи худ ба қоидавайронкунӣ роҳ дод. Довари марказӣ бошад, зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. Дар натиҷа онро бозингари дастаи Панҷшер Холматов Собирҷон бехато ба нишон расонид. ҳамин тавр ҳисоби бозӣ миёни дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Истарафшани шаҳри Истарафшан 2-1 ба фоидаи тими Панҷшер анҷом ёфт.